Асалҷон, биё сурат бигирем. Биё, асали ма. Оҳо, ту ҳамин, Асалҷон, сурат да чӣ хел зебо меоӣ да. Ма худам зебоем охи, биё ту бигир. Хайна, ҷигари ма, ҳамин асал, хай, чанд қашид, чанд сари сол шид, якдигармона хай мешиносем, а вомехӯрем якдигармона, хела чанд сари сол шид, нағз мебинем, дӯст медорем, ранги зану шӯем да. Ҳамин химо ҳамин чанд қашид, ма тура мегум, ҳамин як сирма бугум да, сирма чанд қашид, ҳамин чанд сол шид, чанд ҳафта шид, ҳамин пеши кинотеатр мерам, ҳамин як кор ма мегум, ма туда бугум, ҳамин хелай хеле гуфтат наметонам да, асал, ҳамира мегум, ки ма туда бугум да, ҷони ма. Асалҷон, биё, ма як гап. Не, охи, бе ма аввал ма тура бугум. Асалҷон, биё, аввал ма бугум. Майли, хе, ҷони ма. Як гап дорум, ма и гапа ай ту ба ҷӯ карда будам. Чӣ гап дошти, Асалҷон? Чанд қашид ай ту сир мекардам, не ки дига виҷдонам набардошт, ки нагумта. Хай, чӣ гапа, гӯ. Ман қати як ҷура чашм мошин мегардам. Чӣ? Ай ту чӣ буд? Эрудсиё, ман кинотеатр кинои «Мушкили зиндагӣ» тамошокунӣ мерафтам.